ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз барои шуморо бекортар шудем, бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Не ки беҳад бар дуруғ хонаҳои арзон амроӣ кардагиянд, хонаҳои камтар қиматшам хулоса ҳастай. Видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен, ҳама нархи навора мефаҳмен. ва аз киҷое ки шумо дар замин хона, квартира дар кора, дар комментария бинависен. Агар ман насиб иншоалло арзонтар роӣ кардан ё ки арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам бар дуруғ. ва касе ки мошин, хона, чизе ки барои фурӯш дорем бар дуруғ, нами рақамҳода танҳо дар WhatsApp бинависен. мо дар видеоҳои оянда мисол чизе роӣ мекунем, реклама мекунем бар дуруғ. ва ҳамуя дона лайки беплам аётон наброрен, касе меҳмонен дар канали мо подписатсия кунен. мерем ососта видеоро то охиша тамошо кунем. рафтем. дӯстони азиза, ман ака навора сар кардем, бо диққат хушрӯ ака гӯш кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бар дуруғ хонаи фурӯши заминие қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи автосентр, ай таксиҳои кӯлоб я остановка поёнтар. 6 сотиқ заминда 6 дар хона кардагия, ремонташ миёнаа. ҳоҷатхона, ҳамом, аловхона дора, ҳоҷатош 100%, ову свет ҳаст, гирди хона бар дуруғ маҳкамай. хона чӣ хеле десен дар лави раҳи калон будай, мисол барои мойка кардан ё барои мағоза кардан бисёр ҷои хубай мега. нархша $100,000 мега бар дуруғ, ё духонага квартира ҳам боша, болои сум битан мешава. хулоса ҷои зур да будай бар дуруғ не ки шаҳри Душанбе, 6 сотиқ замин, 6 дар хона дар лави раҳи калонай, $100,000 мега бар дуруғ, ягон духонага ҳам дошта бошем, болои сум ҳам битен мешава. ина номерош маълумоти бештара занг бизанед. видеоҳои пешинаро аҳамият додум бар дуруғ, аз ноҳияи рӯдакӣ бисёр нависта будем дар комментария. ина хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи рӯдакӣ не ки хонаи хушрӯе бар дуруғ. хушрӯ гӯш кунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, пештара Ленинский район, деҳаи Султонобод да будай. 8 сотиқ заминда 7 дар хона кардагиай. ремонтш бар дуруғ, ана шкатурш, монтажи светша кардагӣ будиянд. ҳоҷатхона, ҳамом дора. хона бар дуруғ монолитай навистагиай, ҳоҷатош 100%, ову свет ҳаст, гирди хона маҳкамай. дарвозаи калони хушрӯам часпондагӣ будиянд. нархша бар дуруғ вахтварои азиз бо маслиҳат гуфтагиай. хай мисол занг мезанен, мепурсен дагаварнои мисол. ина номерои телефонаш ҷои хуб дане ки ноҳияи рӯдакӣ, 8 сотиқ замин, 7 дар хонаи хушрӯ, ана нархаш бо маслиҳат. ина номерои телефонаш, марҳамат бар дуруғ занг бизанен, бифаҳмен ки мисол нархи хона чандае. дӯстони азиз, мегзарем ба 3 миллион имрӯза. ҳамун лайкҳорам не ки фаромӯш накунем бешухӣ. ака лайк меҷухем, мисол бо моро дастгирӣ мекунен, бо мо хеле хирсанд мешем да шерои нар. бар дуруғ мегзарем ба як замини фурӯши дига, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, маҳаллаи Ганҷобод, тарафи Нефтяник да. ҳоҷатош 100%, ову свет дора. 6 сотиқ замин дора мега, бо дар пешаш 3 сотиқи дига дора. обши бародарҷоно 9 сотиқай. нархиш 47,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда, бовар кунене. 47,000 сомон шумо метавонед ки нами замини беҳтарина бихарен. ина номерои телефонаш, имо WhatsApp-ам дора. дӯстони азиз, ози хона ва заминҳоро гап мезанем, баъд квартираҳода мегзарем. бо як бор дига даётон биёрам. бар дуруғи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Нефтяник да будай. 6 сотиқ заминда 7 дар хона кардагиай, як хонаш залай нависагия, як хонаш хонаи зали хушрӯ. хона деэтажай бар дуруғ чӣ хеле дастурат десен, ремонташ коробка, ҳоҷатош қарораш кардагиай. ову свет ҳаст, гирди хона маҳкамай, айраи калон бар дуруғ 1 километр дуртар будай. гирди хонада бар дуруғ ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд, ҷои хуб дай, ҷои обод дай. нархиш $28,000 мега, ба сомонӣ ҳисоб китобиш кардем, 315,000 сомонӣ мешава. не ки хонаи хубай бар дуруғ 100% меарзад. ина номерои телефонаш, агар шумо метавонед ки маълумоти бештара бигирен, да ҳами рақамҳо, мисол не поёнгиш номерош да WhatsApp ҳам дора. занг бизанем, $28,000 да бихаренеш ё 315,000 сомонӣ да. хонаи хубай не ки. дӯстони азиз, ана хонаи хушрӯи фасоне ки нархиш арзонтарае. хушрӯ гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Чавалай да будай.
ай бузурчай ва данасос 2 километр дуртар 10 сотиқ замин дора, ду дархона ва як кайлдор кардагиай. Ремонт надора, ҳуҷҷатош сатвоиз овусвет ҳаст, ду кама санг оварда рехтагӣ бидиян. Қариби хона да мактаб, масҷид, ана садикам бидай. Нархиш 130 000 сомонӣ мега, арзона мешава ё алишам мешидай. хулоса бардоаҷону, агар шумо метавонед ки маълумоти бештара бигирен, нами рақамҳода занг бизанед. 10 сотиқ замин айне ки заминиш калони хушуду дар хона 130 000 сомон дар ноҳияи рӯдакиай. Занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як эълони навбати дига. Як бародар да замин ё хона дар кора ай тарафи ноҳияи Қамсангир боша. ина бардро мисол бо неҷа навистагиам. хай мисол ана касе ки мисол замина ё хона дорен ай мисол ай ноҳияи Қамсангир қариби бозорушда боша мега то 20 000 ё 40 000 сомона боша мехара. мумкин ки пулаш нақд боша бардро. ина номерои телефонаш касе ки дорен занг бизанен. шерои нар мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. шерои нар гуфтам я чи девдум зад. урӯз шерои нар гуфтам бародаро дар як видео, баъд я пашка нависта ки ҷа шерои модарам ҳастай. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 34 квадратни метр, 8 микрорайонаш дабдай. домои пешинай соҳиби хона мега ки хона без ремонт, коробка. мумкин хай бардро хона ремонт дора, ване ки ремонтш мисол безе бидай. нархиш 170 900 сомонӣ мега. 170 900 сомонӣ. ай соати 11 то соати 5 занг бизанен гуфтагиай. ина номерои телефонаш, касе харидор бошен ба занг бизанен. дӯстони азиз, бисёри видеоро аҳамият метам. баъд бародаро менависанд ки хонаҳои кредит ҳам бимонем. бародаро ина квартира бигем мешава, квартираҳои кредит. хушрӯ гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, ана ноҳияи Фирдавсӣ, қариби Корвон, қариби бозори Корвон. дом новостройка, хона ана ремонт мекунем, метем гуфтагиай. сохтмонаш рафтесай под абои канализатсия, мисол дора овусвет мешава, мисол ана кредит ҳам мешава, мошинам қабул мекунем. ана сохтмонаш баъди 8 моҳ тамом мешава. хулоса бардро нархиш 150 000 сомонӣ мега. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. бардорои азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 44 квадратни метр, кӯчаи Дӯстии Халқо дабдай. дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагиа ки бинои нави замонавӣ иборат аз 6 ошиёна бидай. и хона дар 1 ошиёна мебошад. дар назди бино ана мактаб, садик, гимназия, донишгоҳи Носири Хусрав, ана бозори ана нихида бидай, мисол ҳами қариби ҳами ҷода бидай. ана бинои навай навистагиай, техпаспорт дора. хулоса бинои хубай, мисол ҳама документош соз бидай мега. нархиш 170 000 сомонӣ. без ремонт, коробка айне ки 170 000 сомон дар шаҳри Бохтарай, як хонагай. занг бизанед. бардорои азизам, аз ки ҷое ки мисол замин, хона, квартира дар кора, бинависен комментарияда. ман насиб иншоалло арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. бардорои анаи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пештара Ленинский район, ду хонага дар 5 этаж қарор дорад, 52 квадратни метрай. дом новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагиа ки ду хонага дар 5 этаж мисол қарор дорад. и дом 6 этажа бидай. дом тайёрай, мисол ремонт мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, ову свет 24 соат ҳастай. дом дар лави раҳи Калон бидай. пеши ана ноҳияи Рӯдакӣ ваени мисол чи военкоматш бахш бардро. ноҳияи Рӯдакӣ нархиш 191 300 сомонӣ мега. мумкин хай ягон сомонша арзонам кина. харидоро занг бизане. бардорои азизам, мегзарем ба як квартираи навбатӣ. ана квартираи хуб айне ки нархшам арзонтарай, касе ки пул дорем бардро бихарен.
хушугуш гинен. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 29 квадратни метрай. Домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки хона мисол бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешидай, дар назди световой бидай. дар шаҳри Ваҳдат як хонага дар 4 этаж хеле гуфтам, нархиш 185 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава гуфтагиай. хулоса ин номерои телефонаш маълумоти бештара занг бизанед. бардорои азизам, мегзарем ба квартираи навбатӣ. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. Духонага дар 2 этаж қарор дорад, 58 квадратни метр, шаҳри Турсунзода, дом навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира гуфтагиаст ки хонаи фурӯшӣ дар ошиёнаи дуюм, масоҳаташ 58 квадратни метр, дар план якхонагай, не ки мо духонагаш кардагием. ҳуҷраҳо калон-калони хушрай, дом бардору кирпичи бидай, фавран фурӯхта мешидай. харидоро занг бизанем, бо чақчақам мекна. мақсад ки бардоро арзонам мешава. ана духонага чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Турсунзода, нархиш 178 000 сомонӣ. без ремонт коробкаай. 178 000 сомон бардоро дар шаҳри Турсунзода. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизам, бардоро, апашко, модаро, хоҳаро, додаро, ин бад навори заминхона квартираҳои имрӯза. чӣ хел бад? маъқул шид, нашид? хайр, рости гап ман намедонам, мумкин хай ягон хонаи маъқулихтона ёфта бошен. агар наёфта бошен, дар комментария бинависен, мисол мада арзонтар рӯй кардан ё мисол ман арзонтар ёфтам, барои шумора мисол аз ки ҷое ки хона меген арзонтар насиб иншоалло ёфта, барои шумора реклама мекунам. бардорои азиз, ва чӣ гуфтаниям, дастгирии моро фаромӯш накунен. ам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен, барои гапзадагиҳои мо биҷиқен ва касе меҳмонем бардоро подписатсия кунен. ва дар мисол мобайни видео, аввали видео мисол мо кам шӯхиам мекунем, бардоро ба дил нагирен, барое ки бисёри бардорои мисол бисёри подписчикои мо мегӯянд ки ака мисол кам шӯхӣ карда гапза, мисоли шӯхиҳо худада мезеба. барои ин бардоро мисол ана чӣ хел бигӯм, ам хеле гап назанем, мумкин ки шумо тамошо накунен мора. чизе мегӯм, бардоро мисол ба дил нагирен, ана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шумора нигаҳбон боша. бардоро дастгирия фаромӯш накунене ки хайр.